Ин мардум дар ҳайронам, ҳамин чизе ёфтам, фақат дар ҳамин Инстаграм мепартоям. Як чизи нағз партоем, як чизи хуб партоем. Чо кардӣ? Э, фақат дер мекунӣ, да, фақат дер мекунӣ, дӯстмуроҷон. Худат медонӣ, ки ман шавам кор мекунам, рӯзам кор мекунам, ман одами коригар. Э, дӯстмуроҷон, дар ҳамин дунё ҳамин фақат мегӯянд, ки шумо фақат кор. 2 саат шид, ки ман ҳаминҷи шуморо жда дорам. Э, бародар, хай, худат медонӣ, ки ман кор мекунам, шавам кор мекунам, рӯзам мекунам, кор, хай, кор ҳамин. Ҳаким мегӯ, ки дар ҳамин дунё фақат шумо коригаред, фақат кор мекунӣ, кор мекунӣ, фақат ғурғур кардӣ. Иш шикоят нест, ғурғурам нест. Хай, ман кор мекунам, хай, бародар, кор накунӣ Ман нашавам. нафаҳмидам, ҳамин дар ҳамин дунё шумо да чӣ кор маъқул боша. Ҳамин ман нафаҳмидам, да, ҳамин шумо да дар ҳамин дунё чӣ кор маъқуланд? И кора кардем, вай кора кардем, фақат шикоят кардем, ғурғур кардем. Чӣ кор маъқул боша, ман нафаҳмидам. Мада чӣ кор маъқул боша? Некам ҳамин дили мара савол додида. Мада медонӣ, чӣ кор маъқул Чӣ аст? маъқула, чӣ маъқула? Мада мефорам, ки бобои барфӣ бошум. Хуб, барои чӣ? О, бобои барфӣ ки бошӣ, як сутка кор мекунӣ, дига 395 рӯз дига отдых.